вот здесь вот такое маленькое мое, можно сказать, галерея, или как это правильно назвать. Мне каждый раз приятно смотреть то, что я где-то была. Но здесь очень много. Вот с Бухары, да, взять нашего соседней республики Узбекистана. Вот Самарканд, мой любимый, самый любимый город Самарканд тоже. Что я хочу сказать? Туризм – это, на самом деле, туризм – это для меня жизнь. Фарангиз 12 сол қабыл кәсіби роҳбалатиро пеша намуд. Дар ин муддат беш аз 10 давлати дуньёро сайр кард. Баробари ин ҳазорон сайёҳони хориҷиро бо минтақаҳои сайёҳии Тоҷикистон ошно намуд. Аз ин ҳисоб даромади хуб низ ба даст меоварду зиндагиашро пеш мебурд. Аммо давоми як сол мешавад ки Фарангиз хонашин аст. COVID-19 ба зиндагии ӯ бетаъсир намонд. Целом, да, сезон это с марта по октябрь, который я работала. То есть до 5-6 тысяч как минимум сама не зарабатывала. Тут что начинается? Пандемия, все закрывается, нету ни внешнего туризма, то есть мы не можем выехать за пределы Таджикистана, ни внутреннего туризма, то есть мы не можем принять. И очень было, конечно, трудно. И на тот момент я работала в Таджик Авиатур. У нас здесь филиал, головной офис находится в Душанбе. Так получилось, что мы с марта месяца официально закрылись. Якбора паҳн гардидани бемории COVID-19 ва баста шудани марзҳо ба фаъолияти ширкатҳои сайёҳӣ зарбаи сангине зад. Махсусан он ширкатҳое, ки нав ба фаъолият оғоз намуданд, зарари ҷиддӣ диданд. Дилшод Ӯрунов соҳибкор мебошад. Оғози фаъолияташ ба саршавии бемории COVID-19 рост омад. Моҳи октябри соли 2019 ширкати сайёҳиеро дар вилояти Суғд ташкил намуд. Бинояро аз маркази шаҳри Хуҷанд ба иҷора гирифту, 8 нафар сокинони маҳаллиро ба кор ҷалб кард. Барои қабул ва гусели сайёҳон бо 15 давлати дуру наздик шартномаи ҳамкорӣ баст. Аммо ниятҳои ӯ бар асари COVID-19 барбод рафтанд. Барои пеш бурдани ҳамин фаъолияти сайёҳӣ як зиёда аз 7000 сомонӣ хароҷот намудем. Аммо аз сабаби пандемия ҳоло бошад фоидаҳои дуруст ба даст наварда истодем. Мо асосан турҳоро ба давлати Узбекистон ташкил намуда будем, зеро ки сарҳад навкшода шуда буд ва талабот бисёртар буд. Аз сабаби турҳои зиёде ки мо шартнома карда будем бо ширкатҳои сайёҳии Узбекистон, соли гузашта аз сабаби вай пандемия ҳаме мо сӯхтанд ва талаботҳо кам шуданд. Ҳамин ба мо зарари манфии худро бисёр расонид, ки харҷҳои мо намудамон зараровар шуданд. Дар вилояти Суғд 40 адад ширкатҳои сайёҳӣ ба қайд гирифта шуданд. Даромади онҳо асосан аз ҳисоби қабул ва гусели сайёҳон буд. Соли 2019 беш аз 6280 нафар сайёҳон аз хизматрасонии ширкатҳои сайёҳӣ истифода намуданд. Дар соли 2020 бошад танҳо ба 621 нафар хизматрасонӣ амалӣ карда шудааст. Аз ин шумора ҳамагӣ 21 нафарашонро сайёҳони хориҷӣ ташкил медоданд. Ин албатта ба ширкатҳои сайёҳӣ зарари ҷиддии молиявӣ расонид. Соҳибкороне, ки дар ин самт фаъолият доштанд, маҷбур шуданд, ки дар соли 2020 муваққатан фаъолияти худро қатъ намоянд. Сектори сайёҳӣ вақте ки мо анализ мекунем, дида мебароем, ин на фақат ширкатҳо, ин ҳам меҳмонхонаҳо, ин ҳам нуқтаҳои маиши, ин ҳам хонаҳои меҳмонқабулкунӣ, ҳамаи инҳо зарбаи асосиро диданд. Вақте ки мо хонаҳои меҳмонқабулкунӣ, ки дар Ҳафткӯл ё ин ки дар Искандаркӯл ҳаст, анализ карда пурсон мешавем, онҳо аз даромади зиёдакӣ марҳум шуданд. Ҷамшед яке аз мутахассисони соҳаи сайёҳӣ дар вилояти Суғд маҳсуб меёбад. Дар ин соҳа собиқаи 12 солаи корӣ дорад. Фаъолияти соҳибкории вай дар баробари хизматрасонӣ ба сайёҳон, инчунин рушди соҳаи сайёҳиро низ дар бар мегирад. Мизоҷонаш асосан сайёҳон аз кишварҳои бурунмарзӣ буданд. Дар баробари ин вай бо амалисозии лоиҳаҳои гуногуни сайёҳӣ низ машғул буд. Аммо баробари набудани сайёҳон лоиҳаҳояш низ ба охир расиданд. Соли 2020-ро бошад бо зарари ҷиддии молиявӣ ҷамбаз кард. Аз ҷиҳати сайёҳӣ гӯем, агар мо 68 сайёҳ хонро қабул кардем, ин ҳам бошад 68 сайёҳ, ин агар дутоги сетоги омада бошанд, агар тахминан 18 гурӯҳ буд, 18 гурӯҳе ки мо қабул кардему ба водии Зарафшон, ба Уман, вилояти Суғду Ҷумҳурӣ хати сайро ташкил карда будем,
و درآمد گوییم تقریبا 200 هزار سومانی بود. سال 2020 سال مو از همین مبلغی از همین درآمد محروم شدیم. قهرمان گزارش ما فرانگیز دانشگاه را با اختصاص مهندس تکنولوژ ختم نمود است، لیکن راه بلدی را کسب اساسی خود می‌داند. پاندمی کووید 19 باعث شد که وی نیز راه حل برآمدن از مشکلات را جستجو نماید. حالا وی موقتا سمت فعالیتش را دیگر کرده است. Я тоже начала искать себя, потому что мне надо было заработать деньги. Я начала онлайн изучать дизайн квартиры. Как-то так. То есть, получается, онлайн начала обучаться. У меня это вроде бы получается. Я сейчас вот немножечко пока поменяла сферу деятельности. Навременно. Потому что я надеюсь, что все-таки туризм придет. Замоне, ки мо ин гузориш ро омода ме намудем, Фарангиз ро ба ширкати сайёҳи Зарафшон барои ҳамкори даъват намуданд. Зеро бо гузашти як соли пур аз мушкилот, ширкатҳои сайёҳии вилояти Суғд роҳу усулҳои баромадан аз вазъияти ба амал омадаро ҷустуҷӯ доранд. Ин ҳам имтиҳон буд. Имтиҳон як мо истода акнун фикр ақида мекунем, ки чӣ бояд кард, ки аз ин буҳрон бароем. Ин моро водор мекунад, ки як ревишҳои нав, як имкониятҳои навро дида бароем. Яке аз имкониятҳо ин рушд додани сайёҳии дохилӣ барои он ки давлатҳои абадқудрат гӯем, давлатҳое ки дар он ҷо сайёҳӣ бисёр рушд ёфтааст, сайёҳии дохилӣ як саҳми зиёди худро ба иқтисодиёту ба аҳолии маҳал мегузорад. Масъулини ширкатҳои сайёҳӣ аз соли 2020-ум умеди калон доштанд. Зеро дар кишвар эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба фаъолияти онҳо такони ҷиддие бахшида буд. Аммо соли 2020-ум бошад, на танҳо даромад нагирифтанд, ҳатто хароҷоти ҷории ширкатҳояшонро рӯйпӯш карда натавонистанд. Айни замон бошад, онҳо барои рушди сайёҳии дохилӣ ва ҷалби сокинони вилоят ба сайёҳат хатсайрҳои нав тартиб дода истоданд. Инчунин соҳибкорон умед бар он мебанданд, ки вазъи эпидемиологӣ дар ҷаҳон беҳтар мегардаду марзҳо боз мешаванд. Дар ин сурат онҳо метавонанд дубора ба фаъолияти пурсамар гузаранд.